фарҳод писарам ба чӣ кор машғулӣ? дарс тайёр дорӣ ё компютербозӣ дорӣ? дарс тайёр дорам. Боз чӣ кор мекардам? тамом ки кардӣ хоҳаракатро ба кӯча бар каме бозӣ кунад. ман ҳамин куртаро духта тамом кунам. ҳозир каме дигар мондааст. намемонам бозиро то охир расонам. ҳама ба ҳоли ман механданд. гӯё ки ман мураббӣ бошам. бачаҷон ғурғур накун. охир бо хоҳаракат каме бозӣ кунӣ чӣ мешавад? кори дигар надорам. ин хел бошад ба тағоят мегӯям ки омада компютерашро барад. акаҷон рафтем? ана бин чӣ хел хоҳаракатро дӯст медорад. майлаш рафтем. кош ту таваллуд намешудӣ. намебудӣ ман беғам мегаштам. писарам хоҳаракатро танҳо нагузор. эҳтиёт бош. ана рав бозӣ кун. фарҳод, дар гурӯҳи мо як нафар намерасад. намеоӣ бо мо бозӣ кунӣ? не наметавонам. ман бояд бо хоҳарчаам бошам. аз рӯи ту шуда ман бо рафиқонам бозӣ карда наметавонам. о ин духтараки зебу кӣ бошад? номаш чӣ? чанд солаӣ? хоҳарчаи ман аст. номаш гулбаҳор. кӯтоҳ карда гулӣ мегӯем. ӯ 3 сол дорад. номаш ҳам зебо, куртачааш ҳам. кӣ харид? очаҷонам духт. кани биё як сурат гирам. бин чӣ хел хушрӯ омадӣ. бачаҷон номи ту чист? номи ман фарҳод. падару модарат дар куҷоянд? модарам дар хона, аммо падар надорам. бечора, шуморо баъд кӣ нигоҳубин мекунад? модарам дузанда куртаҳои хеле зебо медузад. аз мӯзи коркардааш моро мехӯронад ва мепӯшонад. ана аз куҷо гули ин қадар куртаи зебо доштааст? фарҳодҷон, ман мебинам ки ту мехоҳӣ бо ҷӯраҳоят бозӣ кунӣ. агар хоҳӣ ман бо хоҳарчаат меистам. не апаҷон, раҳмати калон, шуморо ташвиш намедиҳам. фарҳодҷон, ана он духтарчаро мебинӣ? вай духтари ман. якҷоя бозӣ мекунанд. гулӣ ҳам зиқ намешавад, ҳам дугона пайдо мекунад. майлаш апаҷон, ман каме бозӣ мекунаму ва меоям. албатта, бемалол бозӣ кардан гир. ана ман ҳам омадам. алло, салом, ин ман зульфия. сурати фиристодаамро дидӣ? чӣ хел будааст? бале, духтарчаи хеле зебо. ба онҳо 100% боварӣ дорам ки маъқул мешавад. ин дафъа умедворам бе ягон фиреб. ман кай фиреб кардам? ман ҳама вақт корамро то охир мерасонам. муҳим ин аст ки оилаашон соҳиб надорад. ягон кас ба гапашон гӯш намекунад, ёрӣ ҳам намедиҳанд. то аз паямон мешаванд ки духтарчаро ба он оила равон мекунем. худамон ҳам то муддати ғайб мезанем. аввал худо гӯй ки мизор духтарчаро маъқул кунад. барои фарзанддор шудан пули калон медиҳанд. хатогӣ бояд нашавад. дуюм монанд дафъаи гузашта духтарчаро аз даст надода бе ягон зарар ба макон расонд. ман ҳуҷҷатҳоро барои фиристодан дуруст кардан мегирам. сураташро ҳам нишон медиҳам. албатта. гулиҷон, дар хона боз духтак дорӣ? мо ҳозир рафта ба гулиҷон лухтаки нав мехарем. яхмус мехоҳӣ? ҳа, мехоҳам. ҳозир ба ана ин мошин рафта барои ту яхмус мехарем.
гули канӣ? гулиро надидед? Не, надидем. апаҷон, дар ҳамин наздикиҳо ягон духтарчаи куртакабудро надидед? не надидам. вай кӣ буд? хоҳарчам. гум кардӣ? салом алейкум акаҷон. дар ҳамин наздикиҳо ягон духтарчаи куртакабути қадаш анамин қадарро надидед? Не, писарҷон, надидам. ой писарак, чаро ин қадар гирья дорӣ? дағоҷон, хоҳаракамро намеёбам. оё шумо надидед ки ба кадом тараф рафта буд? дар танаш куртаи кабуд дошт. ҳамон духтаре ки ҳамроҳи ту буда? бале, гулӣ хоҳари ман. дидам ҳамроҳи зане ки бо ту суҳбат дошт ба як мошин нишаста рафт. ба мошин савор шуда рафт? бале, вай модарат набуд? не, вай модари ман нест. пас чаро хоҳарчаатро ҳамроҳи ӯ мондӣ? ман намехостам ӯро монам, вале он зан гуфт ҳамроҳи духтарчаи ман бозӣ мекунаду зиқ намешавад. ман танҳо хостам ӯ шод шавад. кори хуб нашуд. ягон кор кардан дар кор. чӣ кор? ба модарат ҳамаи воқеаро нақл кун. баъд ба мелиса ҳар чӣ зудтар хабар додан дар кор. агар модарам фаҳмад, сактаи дил шуда ба беморхона меафтад. ҳамааш айби худам. барои гапҳое гуфтаам ки кош хоҳарам намешуд, ҷазо дидам. худоё, аз гапҳоям пушаймонам. хоҳаракамро агар ёбам, дигар аз гапи модарам намебароям. Акаҷон! биё! духтарам, ин касро мешиносӣ? аниқакат аст. бале, ман акай гулӣ. писарам, чаро хоҳарчаатро беназорат мондӣ? оё ту намедонӣ ки бо одамони ношинос гап задан ё бовар кардан мумкин нест? хайрият ки мо дар наздикӣ будем. медонӣ он зан кӣ буд? не ако. инҳо гурӯҳе ҳастанд ки бо савдои одамон, махсусан ба савдои кӯдакон сару кор доранд. чанд муддат аст ки мо аз пайашон ҳастем. кормандони мо дар гирду атроф ҳамаи воқеаро назорат доштанд. вақте гулиро ба мошин савор карда буданд, мо аз пасашон рафтем, ҳамаашонро дастгир кардем. фарҳод писарам, чӣ шуд? шумо дар куҷо будед? ба хоҳарат ягон воқеа рух дод? о гап зан охир, чаро хомӯшӣ? бародар, илтимос ба ман фаҳмонед чӣ ҳодиса шудааст? оё писари ман ягон ҷиноят содир кардааст? апаҷон, хавотир нашавед, ҳамаш хуб аст. имрӯз бо кӯмаки писаратон мо тавонистем як гурӯҳи ҷинояткоронро ки ба савдои одамон машғул буданд, дастгир намоем. апаҷон, кӯдакҳоятонро ба хона баред ва онҳоро ҳеҷ гоҳ беназорат намонед.